10 июн дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар ҳошияи конфронси сеюми байналмилалии оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 узви президиуми Босния ва Герцеговина хонум Желка Сивияновичро ба ҳузур пазируфтанд. Ташрифи шумо ва ҳайати ҳамроҳонатонро ба Тоҷикистон боз як далели дастгириҳои доимии давлати шумо аз ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон дар соҳаи обу иқлим арзёб менамоям. Изҳор доштанд дар оғози мулоқот президенти кишвар муҳтарам Эмомали Раҳмон. ҷонибҳо зимни мулоқот масоили тағйирёбии иқлим, ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон оид ба ҳалли масоили об ва дигар мушкилоти глобалии сайёраро баррасӣ намуданд. Изҳори итминон карда шуд ки мулоқоти имрӯза ба рушду таҳкими муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманди кишварҳо такони тоза хоҳад бахшид. Дар мулоқот ҳамчунин масоили густариш додани ҳамкорӣ дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ, энергетика, маориф, фарҳанг ва сайёҳӣ муҳокима гардид. ҷонибҳо аз сатҳи ҳамкории кишварҳо дар доираи созмонҳои байналмилалию минтақавӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид изҳори қаноатмандӣ карда, идома таҳкими мибаъдаи ин равандро муҳим донистанд.